Ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созаен хубаен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Хуш омадем ба канали Сауду ТЖ. Имрӯз мардуи азиз ана 19 январи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кинед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Мошини Mercedes сечка объёмни астай, вагони фурӯшӣ астай, турбоҳои фурӯшӣ астай, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Исор, шаҳри Кӯлоб, се хонаи заминӣ дига астай дар шаҳри Душанбе, квартираҳои арзон астай дар ноҳияи Кушониён ва квартира астай дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қарғани Пешина. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 80000 сомониш мега. Бардорои ғариб, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 645000 рублда бихарен. Хулоса бардорои азиз, ин видео конкретния боварӣ дорам ки шумода мақбул мешава. Бобои Қанд кӯя сухан ки лайк бизан то ки дигарро тамошо кунанд. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, илабай, мошиноро дидед? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадаи. бардорои азиз, агар шумо реклама дошта бошед, намин номерои ма дароӣ кинед, ман барои харидоро рекламаш мекунам. ва бардорои азиз, бачаи ачкидор навора сар мекуна, як чойник лимончоя дар пештон бигирена, видеои моро бо диққат гӯш кинен. Якми якара гӯш кинен чӣ мега. салому алайкум дӯстони азиз, ногуфта намонад, ин як мотоцикли фурӯшиай дар ноҳияи Данғара ҷамоати Девоти Сангтуда қарор дора. инами ҷавози насиб боша. солаш чанда? 2023 ахирон шад, инами ахирон 2024 даромадан да баромадагия карочи. сӯзишвориш бензинай. газу бензин нест, а? Не бензини холияй. 100 километр дӯстони азиз 960 литр мехера. Ями я вадянкар айдумаш мебанди, неҷа ҷои прасебам дора. Шланги бензина прямои батор да туғри мекунӣ. рафтан бегирид. нархаш 8500 сомон будай дӯстони азиз. 12000 сомон худаш гирифтагиай. инами ози дастрошна пул дар кор шидаша. мега ки 8500 да метумша. ина айрӯи 160 мерафта. 160 80 80 хеле чӣ будай карочи 160 ҳисоб мекардем. нархаш 8500 сомон дӯстони азиз, инамиҷа рақамоша мемонам. марҳамат карда занг бизанед. мотоцикл беҳтаринай, дар ҳолати хуб қарор дора. ноҳияи Данғара ҷамоати Девоти Сангтуда, участкаи Гулистон. эмози рақамоша мемонам, марҳамат карда занг бизанед. ина мотоциклашам бинед. мотор нав, балоно нав, ҳама ҷош карочи навай. шӯхӣ мекунам 100 километр мумкин ҳамин ба бари заправка бигзара, ҳамин ки ҷои заправка боша гузаштан мегирам, бӯи бензина бигира, рафтан мегира дига. ида бензин ҳам намерид. беҳад мотоцикли хубай. ҳата када биёед бигиред, наваз ҳакои бубиш насиб бошад бурд мекунед. ана ки навераакои бобиш мегзарем ба дим элони имрӯза. бо диққат гӯш кинен. як хонаи арзон дар шаҳри Душанбе. гӯш кинен, телевизора пастар кинен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, рӯ парои мошин бозор. точкаи зурай. 1.5 сотиқ заминай дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, кухни бания дар дарун шай. ремонти хона замонавие. бардорои азиз, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ҳоҷатхонаш бериндай. бардорои азиз, нархи хонаро гуфта ки 180000 сомонӣ бугӯ.
марҳамат биродирои азиз, ина хонаи арзон дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон рӯ парои мошин бозор дабуда чихеле ки маълумотша дар бар экран нависагиам. Нархи хонара 180,000 сомон мега, касе харидор бошем бо арзон мешава. Номрои поёнгӣ номрои мегафон 66 WhatsApp дора. Занг бизанен хати яка маслиҳат кунед. хотири ҳам бародаре ки гап заде се бардуи азиз я дона лайки бепла бижихен ҳози аввал ма гап мезанам ба уака гап мезана бардуи азиз компания яке баха компания яке рӯзи хила шуморо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо Москва ва мисол Московский област ҳами ҷои хонатон ай пеши кортон ай любой ҷо мақсад шуморо гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меоранд мошиношон бардуи азиз мошинои комфорта чихеле ки на мисол на бародаро рафта омадесан мисол ягон кадвадид нест ҳамаш ништиягай яка чанд сола таҷрибаи кори дора нарша гуфта ки 8000 рубл бигӯ ай номи канали Сауду ТЖ гап занеш мо да бо скидка мекуна не якара гӯш кунед такси граница ина бо соғ саломат рафта онҷа варидор ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос бигире мебаранду соғ саломат меорату лайк ҳабиҷиқ касе меҳмон боши подписатсия ки бардуи азиз и хонаи десен қарор дора дар шаҳри Душанбе тарафи ваданасос 4 сотиқ заминай 5 дархона ба калидорш кардагӣ бардуи азиз чихеле ки гуфтам 4 сотиқ замин 5 дархона дора 4 хонаш ремонташ коробкай 1 дархонаи дигаш мақсад ремонташ миёна бидай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ светш бардуи азиз 24 соат ҳастай овша мегзаронӣ ҳуҷҷатош 100% банияи дарунӣ ва берунӣ дора яъне ки бардуи азиз ҳамоми дарунӣ ва берунӣ доштай ҳоҷатхонаш ҳастай берундай мактаб ана садиқ магазин бозори кушониён наздик бидай бардуи азиз соҳиби хона гуфта ки нарша 180,000 сомон бугӯ арзон мешава ва алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе хай бардуи азиз бо мисол занг зада маслиҳат мекунед чихеле гуфтам хона дар шаҳри Душанбе тарафи ваданасос маълумотша дар бар экран нависагиам 180,000 сомон нархш бидай алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе занг зада маслиҳат кунед касе тамошо кардеса бга ҳоака тамошо кардесам бардуи азиз мегзарем ба эълони навбатӣ хонаи фурӯшӣ қарор дора дар шаҳри Кӯлоб қидаи 3 маҳаллаи Заринкӯҳ 6 сотиқ заминаи 4 дархонаи фасони хушрӯкардагӣ ремонташ миёна бидай бардуи азиз бания дар дарун шай светш 24 соат ҳастай овош 200 метр дура бардуи азиз ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд бочкаи 4 тонаҳа қатиш места бардуи азиз мактаб магазин масҷид наздик бидай нархи хонара 80,000 сомонӣ мега марҳамат набардуи азиз касе ки ай шаҳри Кӯлоб хона кофте сабден ана 80,000 сомон нархи хона бидай касе харидор боше бо масъалаи сумашқатӣ бо маслиҳат мекуна бардуро лайк абиҷиқен ҳамин видеора группҳои WhatsApp да поделиться кунем беҳад кори хуб мешавада бардурои азиз хонаи фурӯшӣ қарор дора дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаи Деҳнаваки боло 10 сотиқ заминай ҳамагӣ 13 дархона дора бардуи азиз 10 сотиқ замин 13 дархона дора ремонти хонаҳо миёна мега ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ айда тарафи хона дарвоза дора ошхона бания ҳоҷатхона дарунӣ ва берунӣ доштай мактаб магазин кӯли Душанбе бозори кушониён терминали Чорбоғ наздикай бардуи азиз нархи хона бо маслиҳатай яъне ки цена договорной дӯстони азиз хай фаҳмиден фақат шумо бардуи азиз занг мезанед нархи хонара аз соҳиби мисол хона мепурсед нарша номерои телефонуш ҳаст ҳар ди номерош WhatsApp дора занг бизанед қатъияка маслиҳат кунед бардуи азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед турбоҳои фурӯшӣ барои ана склаш абхатной гуфтагиай филтрош задагӣ замина бардуи азиз шикоф мекунӣ мепартои тамом ҳамаш тайёрай бардуи азиз филтр ана сварка ҳамаш кардагӣ мега ҳамаш қоидавиай дарози обши бардуи азиз дарози 100 метр бидай 1 метраш 400 сомонӣ дӯстони азиз
обши мақсад ҳамаш дарозиш 100 метр буда 1 метраш 400 сомон. Адрес вилояти Суғд, ноҳияи Зафаробод да қарор доштаи мақсад ҳамин турбаҳо. Ана 1 метраш 400 сомон занг бизанен, маслиҳат кунен қатъяка. бачаҳако чӣ хеле ки дастгиритон гарин истистай, а бачаҳаму лай кабаҷақ, анами вагони фурӯшира гӯшка. Вагон бардуи азиз беҳад зурайда. Вагони фурӯшӣ дарозиш 8 метр будай, паҳмиш 3 метр, 2 комната дора ва аз биниш 6 тоннаҳай. 4 марда ки бузбалара файрод мекунӣ, мумкин учкада баришада. ҳуҷҷатош мега ҳастай, адрес шаҳри Душанбе, маҳаллаи Саркиштида будай. бардуи азиз, вагони хубайне ки састаяниш зурай, мегирӣ мумкин ягон чида дар кор шава. нархша гӯш кунед чӣ хел арзон гуфтесай. нархиш 30 000 сомон. пули я некси бовар кунед да. занг бизанед вагони фурӯширо бихаред. касе ки ай шаҳри Исорен бардуи азиз, агар подписатсия кардагӣ бошен ку, не ки бурд карден да, агар подписатсия кардагӣ бошен. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз. 3,5 сотиқ заминай, дар хона ба 1 кали дорош кардагӣ, ремонташ миёнай. светш ҳастай, обуш ба қарибӣ мешава. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ҳоҷатхона дора бардуи азиз. баня ва анҷомхонаш траншеш кандагиай. як кам аз рек, як кам аз хок, як кам аз санг овардагӣ рехтагиам бардуи азиз. нархи хонара 130 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 130 000 сомон бардуи азиз, шумо метавонед анами хонаи фасона ай шаҳри Исор бихарен. бовар ки нархи зурайда. номерои телефони Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дора. бардуи азиз, мегзарем ба 9 эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. пула дар Россия ҷамъ кардеси ки опели ҳамсояро бихарӣ. Не шеринар, опела тавсият наметавонам. суми опел да ту метавонӣ ки як мерседеси фасона бихарӣ шеринар. барои чӣ хеле гуфтесам? барое ки ҳамин мерседес гарини арзонош гуфтесайда. сечка объёмни, солаш 1998, сӯзишвориш газ, бензин, мотораш 1.8, коробка механика, 1 сола танировка дора, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига. ина бардуи азиз, 1 сола танировка дора, ту метавонӣ ки 1 сол катагӣ кунӣ бигардида. бардуи азиз, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига. адрес ноҳияи Ёвонҷонда қарор доштаи. ноҳияи Ёвон, ана нархи мерседеси объёмни 66 000 сомон. чӣ хел арзонайда. занг бизанед, маслиҳат кунед. ӯ як чойник лимончая дар пешат оварда бардуи азиз, ҳам як пиёлаша биза ки видео тамом мешавозӣ. бардуи азиз, квартира дар шаҳри Бохтар, яъне ки ана шаҳри Бохтар гуфтагия, ноҳияи Кушониён бардуи азиз. ноҳияи Кушониён мақсад ами Қарған болотар айда, Қарған дуртар. ноҳияи Кушониён да бардуи азиз, се хонага 1 этаж 50 квадрат. домои пешина квартира ремонт кардагӣ бардуи азиз. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ 3 ҳуҷрага, яъне ки 3 комната, 1 этаж. бардуи азиз, гӯш кунем бо диққат. ноҳияи Кушониён дай. ноҳияи Кушониён, нархи квартира 190 000 сомонӣ. бовар ки беҳтарин нархай. числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанед. бобои қанами подписчикои ма бояд чӣ кор кунанд? лайка бизан, то ки дигарро тамошо кунанд. ханам хеле шеринар, фаҳмиди бояд чӣ кор кунӣ охи? ҳамин як дона лайки бепала биҷиқ, касе дар канали мо меҳмонӣ подписатсия ка. форате ки мисол ами канал замин, хона, квартира, мошин бихарӣ бардуи азиз, мақсад ту хона кофтеси, мошин кофтеси, ана замин кофтеси, мисол квартира кофтеси бардуи азиз, медону ки мақсад кофтеси. барои ҳамон подписатсия ка бардуи азиз, подписатсия раҷақиди видеои ма туда мерава. агар подписатсия ра наҷақи бардуи азиз, видеои ма мумкин туда 1 моҳ пас барава, барои ҳамон 1 ҳафта пас барава. ба комментария да менависа ки як хелеш мисол подписатсия кардагӣ нест, ба комментария да менависа ки ака даги ҷои наметовӣ.
барои бардуи азиз ҳамин подписатсияра ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонен кае ки ман видео кардам шумода мерава. Бардуи азиз ҳамин канали Сауду ТЖ просмотрош миллион шудесай. Барои ҳамон ҳаракат кунен, як дона лайк, як комментария фасон бинависен. Агар комментария фасон бинависен бардуи азиз, ман дар видеои дигари рекламатон мекунам. Ягон комментария ки зур бинависен бардуи азиз, ана подписатсиярам ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонен видеоҳои ман шумода мерава. Ҳатман подписатсия кунен бардуи азиз. Хай дига гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳмон боша. Дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду خانواباد باشین. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.